ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Хушомадем ба канали Саудо ТВ. Мардуи азиз, иам канали хидмаи беташвиш лайк абиҷхем подписатсия кинен. Имрӯз 17 апрели соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 115 сомону 50 дирам. 1000 рубл 115 сомону 50 дирам ай. Мардуи азиз, дар имрӯза видео чӣ хеле ки дар навор десен ам хеле мошинҳо ҳастай. Хоҳиш мекунам то охири видеоро тамошо кинен. Хулоса беҳтарин нархҳо айда. Лайк абиҷхем подписатсия кинен. Мирем аку устуста. бардуи азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем лайкҳоро абиҷхен ба видео имрӯзаро то охириша тамошо кинен. Қариб 8 мошина гап мезанам нархоша. бардуи азиз, мошина десен ана Suzuki Swift меганаш. Suzuki Swift соли баромадаш 2008 солай. Сӯзишвориш бензине. бардуи азиз, объём мотораш 1.3 литр ай. объём мотораш 1.3 литр. мақсад кам расход айда бардуи азиз, бензини холӣ. коробкаш автомат. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, балонош 80%, хадавоиша нав кардагиян. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархиш 53000 сомонӣ мега. 53000 сом. бардуи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, Suzuki Swift 2008 сол. 53000 сомон нархиш буда. занг бизанед қатъияка маслиҳат кинен. дӯстони азиз, як бародар ана як мошини дигаша видео кард. Ма дарои кард гуфакаи Саудо ТВ рекламаш кард. Гуфтам гап нест. бардуи азиз, бо диққат гӯш кинен, видео кардагиай. дӯстони азиз, Opel Sedan соли баромадаш 1997 сол ай. Сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. бардуи азиз, ҳардаш кор мекард мега соҳибаш. ана ҳолати балонош 80% ай. қариб бардуи азиз, 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора мега. коробкаш механика, моторош 1.6 пирастой. калпак задаги бардуи азиз, мақсад ана ҳолати краскаш ҳам созай. мошин ягон камбудӣ надора, на хадуай. чӣ хеле ки бардуи азиз дар видео дидесен, мошин состояниш беҳтарин ай. салоншан хушу тозаи фасон, чухолои нав задагӣ. ина бардуи азиз, чӣ хеле ки дар навор дидесен, люкам дора. айни ҳол мошин қарор доштаи дар шаҳри Бохтар, нархиш 32000 сомонӣ гуфтак бугум. 32000 сомон. бардуи азизи рақамҳои десен WhatsApp дора. занг бизанед, қатъияка маслиҳат кинен. бардуи азиз, касе тамошо кардесай, лайкҳоро биҷхем бардуи азиз ва чӣ мошине ки дар коре комментиро дав нависен. ман арзонтар ёфта дар видеои навбатӣ барои шуморо реклама мекунам. мошини фурӯшии Toyota Vitz бардуи азиз, беҳад мошинои камрасходан. соли баромадаш 2010. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекардай. объём моториш 1.5 литр, коробкаш автомат, 4 дар электропакет, 4 та балони 80%. дарош қатъи багаж бардуи азиз, отпечатки доштаи, старт-стоп доштаи, чип дора бардуи азиз, бе калид заводид мешава. хулоса бардуи азиз мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархиш 59000 сомонӣ. занг бизанед, маслиҳат кинен. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар ин рақамҳои десен бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора рекламаи зурш мекунем. ва бардуи азиз, ӯзи як бародар гап мезана, барои мисол телефоно ҳамун гап мезана. баъдаи бародар гап задан бо ана мошинҳои арзон да мегзарем. беҳад мошинҳои зурайне ки баъдам яка гап задан. салому алайкум бародаро, апа хоҳарам, ками мардури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизе YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро канал дорум, подписатсия кинем, лайкҳоро бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болӯсум, ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо доставка бесплатна, лабои 28 шаҳр на вилоят Хатон ашотимо бародаро доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкҳоро бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сомон мехаред, 400 сомон мехаред. лобой телефона бародаро дорем. лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя.
бародарое ки кадои мақсад тикток дорен ютуб надорен ютуб дар телефон тиҷа биза ютуб дар бародаро канал дорум дар ютуб телефон тиҷе ютуб дар телефон тиҷа тоҷиқа бизанед бародаро тоҷиқа бизанед ютуб дам канал дорум телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лай шапакне тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакастмо телефон хариби бардар дар пана ихда боши. Бардорои азиз, мегзарем ба 4 элони имрӯза. Агар битонен ҳамин видеоро падилид сакнен, WhatsApp дига группҳодам падилид сакнен. Бардорои азиз, бисёри бардаро мумкин аст ҳамин навор ягон мошин бихаранд. дӯстони азиз, ин мошини десен аз самдели мошинҷон айда охи Toyota Camry 4 бардорои азиз беҳад састаи зур чухолҳои навзадагӣ. соли баромадаш 2012, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.5, коробкаш автомат, ҳолати диска балонош бардорои азиз 100%, краскашам тенҷай, кондисионер бардорои азиз дора, печка доштаи, ана тонировка ҳуҷҷатам дора. ҳамаш 100% фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархиш 170,000 сомонӣ. занг бизанед, маслиҳат кунед. дӯстони азиз, материали фурӯшӣ соли баромадаш тахминан 2015 ё 2016 ба қувваи аккумулятор мегарда. 5 та аккумулятор дора бардорои азиз, мотораш магнитай, кашишаш зурай мега, газ, тормоз, рушник доштаи газу тормози рушник. балонош нава я заряд мемони 70-80 километр мегарди. бардорои азиз, материали грузовой қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархиш 14,000 сомонӣ мега. 14,000 сомон. занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини беҳтарини дига. на самдели бардорои азиз, беҳад мошинои фасонанда ин мошино. дӯстони азиз, Toyota Rumion соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.5 литраи. бардорои азиз, чихеле ки десен тонировка дора, ҳуҷҷатам дора. ана коробкаш автомат, чихеле ки гуфтам, мотораш 1.5 камрасход, ҳолати балоношам десен бардорои азиз, созаи ҳолати краскашам беҳтаринай. бардорои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархиш 70,000 сомонӣ. занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. бисёри бардаро дар бардорои азиз ана мошинҳои арзонам дар кора. барои он бардорои азиз, як мошини арзона реклама мекунем. мошини фурӯшӣ ана Opel Hatchback. бардорои азиз, Opel Hatchback ранги сирхда, ранги ҷигарӣ. соли баромадаш 1993, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. бардорои азиз, ана объёми мотораш 1.6 литраи, коробкаш механика. соҳиби мошин мега ки ана чашкиёш умуман варид надошта. бардорои азиз, чашкиёш мега умуман варид надора. ана нарӯшка камтар кор доштае. касе харидор бошен савдо мешава. савдо дар назди мошин. бардорои азиз, беҳуда занг намезанед, фақат мерен ай пеш мошина мебинед, баъд савдо дар пеши мошин. нархи 16,000 сомонӣ. бардорои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. мотоблоки фурӯшӣ бардорои азиз кам истифода бурдагиай дар ҳолати хуб мега қарор дора. харидори аниқ боша, мисол каме ам мисол бо арзон мекунад, скидка мешава. бардорои азиз, 15 қувваи аспа дора. саволи иловагӣ боша, телефон кунед гуфтагиай. бардорои азиз, мотоблок қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, нархиш 18,000 сомонӣ. чихеле ки дар экран нависагим 18,000 сомон. харидори аниқ занг бизанед, мотоблоки арзона бихаред. ханам хеле бачаёча, имрӯз камтар бекор будем. ман ҳамун мошинҳое ки рӯӣ карда буданд мона ҳамонро гуфтем реклама кунем. бардорои азиз, барои шуморо як чақчақ кунем, гап занем. агар шумо ҳам ягон мошин дорем, бардорои азиз, хона дорем, квартира дорем, метавонед ки дар нами рақамҳои десен дар WhatsApp шӯӣ кунед. мо барои харидорора рекламаи зурш мекунем. ва бардорои азиз, касе тамошо кардесен, илтимосаи шумо ҳамин каналда лайка биҷиқен, ҳамин видеода лайка биҷиқен, ҳамин видеоро падилид сакнен ва форатон ки видеои мара якмин шида тамошо кунем. бардорои азиз, каналда подписат сакнен. мумкин ки ай ҳамин канал ягон рӯз мошини арзон бихарен. барои он бардорои азиз, уқа вақтона намегира, подписатсияро биҷиқен. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. хайяка.